мардی дорои бо мошини гаронбаҳояш дар назди хона меистад. ҷавони фақире мошинро бо завқ нигоҳ мекунад. марди доро ба ҷавон мегӯяд: мошин ронда метавонӣ? ҷавон гуфт: бале. марди доро калидро ба ҷавон медиҳаду якҷоя сайр мекунанд. ҷавон мегӯяд: бисёр мошини гарон ва ҳамзамон хело ҳам олӣ аст. қиматаш чӣ қадар бошад? марди доро гуфт: дақиқашро намедонам, зеро ин мошинро як дӯстам ба ман тӯҳфа кардааст. марди доро суханашро идома дода ба ҷавон мегӯяд: медонам дар сарат чӣ фикрҳо рафта истодааст. ту ҳам низ мехоҳӣ ки чунин дӯсте дошта бошӣ. ҷавон чунин мегӯяд: не, ман мехоҳам ки чунин дӯст бошам. аксари вақт мехоҳем дӯстоне дошта бошем ки барои мо ҷонҳояшонро ҳам дариғ надоранд. аммо чаро мо худ чунин дӯсте нашавем, ки барои дӯстонамон ҷонҳоямонро ҳам дариғ надошта бошем? пас моро мебояд ки аввалин шуда барои дӯсти ҷонӣ шудан қадам гузорем. аз барои дӯст домани маргро тарҷеҳу бардоштан нишонест аз нишонаҳои дӯстӣ.